ассалому алайкум бинандагони азиз, барномаи имрӯзро оғоз менамоем. Дар студия бо шумо ман Малвина Манзарова қарор дорам. Инак мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати муҳимтарин ахбори рӯз. гуфтушунидҳои Тоҷикистону Қирғизистон дар исфара барои ҳалли моҷаро. додситони изҳороти фармондаи воҳиди махсусро дар масҷид месанҷад. бонки ҷаҳонӣ дархост намуд то Тоҷикистон модели рушдро иваз намояд. эҳтимоли селхезиҳои навбатӣ дар Тоҷикистон. дастаҳои барқи тоҷикӣ Душанбе ва Хоҷанди Хоҷанд ба марҳилаи чоряки финал роҳ ёфтанд. чанд рӯзи охир дар марзи Қирғизистон ва Тоҷикистон нофаҳмиҳо байни шаҳрвандони ин ду кишвар рух додааст. маз дирӯз аз ҳарду ҷониб барои баррасии ихтилофи марзӣ дар исфара шахсони муттасиди ҷамъ омада ва аз маҳалли низоъ дидан карданд. аз ҷониби Тоҷикистон дар ин гуфтушунид Раҷабалӣ Пираков, муовини фармондаи сарраёсати нерӯҳои марзбонӣ, Ҳотам Дадабоев, муовини сардори раёсати корҳои дохилии вилояти Суғд ва Даврон Зоидзода, раиси шаҳри Исфара иштирок карданд. пеш аз гуфтушунид ин ду ҷониб мавзеи баҳсиро манзилҳои тахрибшуда ва дигар маконҳоро дидан намуда бо мардуми маҳаллӣ низ гуфтугӯ намуданд. ҳайатҳои мақомоти Тоҷикистон ва Қирғизистон дар маҳалли низо бо ҳам баҳс карданд то тамоми ҷузъиёти ҳодисаи низоъро дақиқ намоянд ва баъдан ин ҳайат дар мулоқот бо сокинон ваъда карданд ки вазъи ин амал омадаро баррасӣ карда ва аз натиҷаи музокирот онҳоро дар ҷараён хоҳанд гузошт. ин муноқиша аз шоми 3 август сар зада буд ки ду ҷониб тарафи ҳамдигар сангпартоӣ карда вазъиятро то ин дам ором карданд. як моҳ пеш, яъне 3 июли соли равон аз ҷониби полковник Бароталӣ Ҳамидзода, сардори воҳидҳои махсуси Вазорати умури дохилии Тоҷикистон, изҳороти наве ифшо шуда буд ки мувофиқи он шахсоне ки дар вақти намозгузорӣ тартибро риоя накарда аз байни намоз хеста мераванд, ҳамчун узви равияи ғайрдониста шуда нисбати онҳо чорандешӣ баро монда мешавад, иброз дошт Бароталӣ Ҳамидзода. ҳоло барои чунин амри худсарона ва аз номи ки навиштани чунин амр, сардори раёсати назорати иҷрои қонунҳо дар мақомоти амнияти миллии прокуратураи генералии Тоҷикистон Абдураҳим Абдулҳасанов ҷаноби Ҳамидзодаро зери санҷиш қарор додааст. абдураҳмон Абдулҳасанов иброз дошт ки гарчанди Тоҷикистон кишвари дунявист, ҳеҷ як масъули Вазорати корҳои дохила наметавонад аз пеши худ чунин қарорро пешниҳод кунад. Ба гуфтаи Ҳамидзода, дар тамоми масоҷиди Тоҷикистон аз ҳисоби кормандони мақомоти ҳифзуқуқ ва намозгузорон барои шиносоии пайравони равияву ҳаракатҳои ғайриҳанафӣ гурӯҳҳои корӣ ташкил шудааст. намояндаи Вазорати умури дохили Тоҷикистон таъкид кард, ҳоло дар қаламрави ҷумҳурӣ қарорҳои алайҳи ришу ҳиҷоб гирифта нашудааст ва иқдомоте ки роҳандозӣ мешавад ба хотири гиромӣ ва нигоҳ доштани фарҳангу арзишҳои миллӣ ба роҳ монда шуданд. ҳукумати Тоҷикистон назди худ ҳадафи бузургеро гузоштааст ки то соли 2020 ба онҳо бояд ноил гардад. ин ҳадаф аз 2 баробар зиёд шудани маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ, коҳиши сатҳи камбизоатӣ то 20% ва ҳамчунин густариши тавоссуми синфи миёна иборат аст. мувофиқи таҳлилҳои Бонки ҷаҳонӣ, барои расидан ба ин ҳадафҳои рушд, Тоҷикистонро зарур аст ки модели тараққиёташро ба таври кул тағйир диҳад. коршиносони Бонки ҷаҳонӣ ба ин назаранд ки суръати фароҳам сохтани ҷойҳои корӣ ба ҷалби ҷавонон имкон надода, суръати афзоиши музди меҳнат аз маҳсулнокии меҳнат зиёд шудааст. дар гузориш таъкид мешавад ки шароити мушкили роҳандозии тиҷорат дар Тоҷикистон ва ҳамчунин монеаҳо дар роҳи сармоягузориҳои мустақили хориҷӣ ба ҷалби сармоягузориҳои хусусӣ мусоидат накарда, дар маҷмӯъ сармоягузориҳоро маҳдуд мекунанд. шурӯъ аз соли 2008 ҳаҷми миёнаи солонаи сармоягузориҳои умумӣ ҳудуди 15% нисбати маҷмӯи маҳсулоти дохилиро ташкил медиҳанд ки тибқи меъёрҳои минтақавӣ ва байналмилалӣ хеле кам аст. имсол дар Тоҷикистон гармии арабӣ ҳукмфармо буда, рӯз то рӯз ҳаво ба тадриҷ гарм шуда истодааст. ин гармии тобистон ба бисёр минтақаҳо зарари моливу ҷонӣ ворид карда, зеро аз сабаби гарм шудани ҳаво дар бисёре аз ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, Рашт, Тоҷикобод ва Тавилдара селравии шадид рух дода, ки бар талафи 8 тан аз шаҳрвандони кишвар шуд. ҳоло бошад обу ҳавошиносон эълон карданд ки 3 рӯзи минбаъда, яъне аз 6 то 8 август ҳаво бениҳоят гарм мешавад. дар баёнияи ин ниҳод мушаххасан гуфта шудааст ки эҳтимоли зиёди гарм шудани ҳаво боиси ба вуқӯъ пайвастани ҳодисаҳои селхезӣ дар ноҳияҳои Шуғнон, Рӯшон, Дарвоз, Ванҷ, Рашт, Тоҷикобод, Тавилдара, Варзо ва Шаҳристон вуҷуд дорад. бино ба қавли ин манбаъ, дар дарёҳои Вахш, Панҷ, Гунг, Бартанг, Ванҷ, Язғулом, Зарафшон сатҳи об боло хоҳад рафт. бинандагони азиз, ҳоло шуморо бо бархе аз хабарҳои минтақа кӯтоҳ ошно месозем.
میان اکادمی وزارت کارهای داخلی تاجیکستان و دانشگاه علوم انتظامی امین ایران تفاهم‌نامه همکاری به امضا رسید. بنا به اطلاع دفتر مطبوعات وزارت کارهای داخله 5 اوگوست در دوشنبه فرمانده دانشگاه علوم انتظامی امین نیروی انتظامی ایران گنرال مایور پاسدار لطفعلی بختیاری و سردار اکادمی وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان پادپالکوونیک میلیسا شریفزاده فیضعلی رحمانعلی تفاهم‌نامه همکاری آموزشی پژوهشی میان دو مؤسسه را امضا کردند. جان ارنست سخنگوی کاخ سفید به رسانه‌ها گفته است که اگر جمهوری خواهان در صورت پیروزی در انتخابات سال 2016 سازشنامه میان کشورهای 5+1 با ایران را بیکار کنند اشتباه خواهند کرد. او این سخنها را بعد آن گفته است که مایک هاکابی سابق گوبرناتور ایالت آرکانزاس ایالات متحده آمریکا و یکی از نامزدهای جمهوری خواهان ایالات متحده آمریکا به مقام پرزیدنتی از امضای سازشنامه مذکور انتقاد کرد. در پی یک مناقشه میان یک گروه جوانان دهه پروار و یالی ناحیه شوراباد ولایت ختلان یک جوان 19 ساله جراحت وزن جسمانی برداشته بعد از 4 روز در بیمارخانه شهر کولاب جان داده است. در این باره یک منبع از مقامات امور داخلی ناحیه شوراباد خبر داد. بنا به اطلاع سامانه فدراسیون فوتبال تاجیکستان دسته‌های منتخب برخ تاجیک دوشنبه و خوجند در رده اول دسته‌های اشتراکچی مرحله چهارک فینال جام تاجیکستان انتخاب شدند. در این مرحله دسته‌های دلیر اوروتپی استرافشان و قند کانی بادام را از مسابقه خارج کردند. کمیته جوانان ورزش و سیاحی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان اعلام کرد که با سپارش سرور دولت برای ورزشکارانی که در مسابقه های بین المللی غالب می‌آیند از حساب فوند پرزیدنت کشور برای غالبان مسابقه های بین المللی ورزشی 300,000 سومانی، برندگان مدال نقره 200,000 سومانی و مدال برنجی 150,000 سومانی مکافات پولی معین شده است. بینندگان عزیز، در همه جا برنامه امروز به پایان میرسد. برایتان خبرهای خوش و سرور زندگی را تمنا می نمایم. خدا نگهدارتان.